дар ин гӯшаи шаҳри Душанбе тақрибан ним сол пеш ба хабарнигорони радиои Озодӣ ва Настоящее время ҳамла карданд ва дурбину телефонҳояшонро ҳам рабуданд. мақомоти интизомӣ мегӯянд, то кунун натавонистанд муттаҳамон ба ҷиноятро пайдо ва дастгир кунанд. худи вазири умури дохилӣ ваъда дода буд, ки ҳамлагарон беҷазо намемонанд. махсусан ҳамин ҳодисае ки сар задааст, ман чандин маротиба дар ҷаласаҳо ба сардори рависати корҳои дохили шаҳри Душанбе супориш додам, ки зери назари ман мешавад. тафтиш мекунед, ҷустуҷӯ мекунед, дастгир мекунед. ба гуфтаи коршиносон, зоҳиран мақомоти интизомӣ худашон намехоҳанд муттаҳамон ба ҷиноятро пайдо кунанд. ҳар як ҳодисаҳое ки як кас як нафари дигар таҳқир карда бошад, агар ва ин таҳқир бахусус агар таҳқир нисбати занҳо рух дода бошад, дар як рӯз ду рӯз аллакай он одамои гунаҳкорро пайдо мекунанд ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ эълон метиҳанд, ки мо пайдо кардем ва ин худ нишонаи он аст, ки дар сурати зарурӣ инҳо метавонанд ки хеле тез кор кунанд, хеле тез пайдо кунанд ҷинояткорро. вале дар ҳолате ки хоҳиши пайдо кардани ҷинояткор, хоҳиши пайдо кардани гунаҳкор вуҷуд надорад, дар ин ҳолат баҳона хеле зиёд мешавад. хабарнигороне ки ҷабр диданд аз ҷараёни тафтишот розӣ нестанд. дар давоми 2 моҳи аввали баъди рух додани ҳодиса мақомот гуфтанд, ки парвандаи ҷиноӣ кушоданд, моро чанд бор даъват карданду баёнот гирифтанд, пурсиш гузаронданд ва бори охире ки ман дар шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Сино 2 будам, онҷо гуфтанд, ки муҳлати тафтиши пешакӣ 2 моҳ аст ва парвандаро ба архив ва ё ба бойгонӣ мефиристанд. баъд аз ин дигар мо дар бораи тафтишот дигар чизе намедонем, ба мо ҳам чизе нагуфтанд. муфаттиши парванда аз шарҳи парванда худдорӣ кард ва ба радиои Озодӣ гуфт, ки дар ин бора фақат бо вакили дифои хабарнигорон суҳбат мекунад. рӯшан нест парванда чӣ розу асроре дорад, ки муфаттиш аз гуфтанаш меҳаросад. дар ним соли гузашта дар Тоҷикистон 7 рӯзноманигор ва блогер дастгир ва 3 нафари онҳо маҳкум ба зиндон шуданд. ҳамаи онҳо паси дарҳои баста муҳокима шуданд. коршиносон инро фишор ба ҷомеаи хабарнигорӣ мешуморанд. бидуни шак паси дарҳои баста баргузор намудани мурофиаҳои судӣ зимни баррасии парвандаҳои ҷиноятии гӯё журналистон падида ва зуҳуроти хуб нест ва баръакс аз набудани иродаи сиёсӣ гувоҳӣ медиҳад. ба фаъолияти касбии журналистон ва умуман фаъолияти интеллектуалӣ ва эҷодӣ таъсири манфӣ мерасонад. созмонҳои ҳомии ҳуқуқ ба мисли дидбони ҳуқуқи башар, созмони амният ва ҳамкории Аврупо ва сафоратҳои кишварҳои ғарбӣ борҳо аз ҳукумати Тоҷикистон хостанд фишору таҳдид ба хабарнигорон ва боздошту зиндонӣ кардани онҳоро баст кунад.